салом тамошобинони азиз, барномаи файзи истиқлолро ин лаҳза аз телевизиони мусиқии тоҷикистон шаҳнавоз манзури шумо мегардонем. Ва албатта мавзӯе ки имрӯз мо дар барномаи файзи истиқлол мавриди он суҳбат менамоем, вобаста ба дастовардҳои замони соҳибистиқлолии мамлакат ва пайвастагии адабиёт бо санъати миллӣ аст, ки мо то чӣ андоза метавонем ки бо тарғиби санъати миллӣ ва муаррифии адабиёте ки дар он ғояҳои худшиносиву ватандӯстӣ ва фарҳангпарварӣ ҷо доранд, дар рӯҳияи хештаншиносии насли ояндаи миллатамонро тарбия созем. айни ҳол ҳамсӯҳбати мо ҳастанд шоири халқии Тоҷикистон Назри Яздон. хушомадед устод. бисёр ташаккур. дар зарфи 30 соли соҳибистиқлолии мамлакат мардуми сарбаланди мо ба дастовардҳои беназир ноил гардиданд. мо пеш аз ҳама тавонистем ки дар ин муддат адабиёт ва санъати миллии худамонро ба оламиён муаррифӣ созем ва дар замири насли ояндасози кишвари азизамон шӯълаҳои адабиётдӯстӣ, фарҳангпарвариро ҷой дода бошем. ва дар оғози суҳбат мехостем ки шумо ҳамчун як равшанфикр оид ба пайвастагии адабиёт ба санъати миллӣ ва дар ин замина тарбияи насли наврас ва ояндасози кишвари мо дар рӯҳияи худшиносиву худогоҳии миллӣ ибрози андеша мекардед. қоидаи инсоф, қоидаи ҳақшиносӣ аст, ки дар ҳамаи ин дастовардҳо, дар ҳамаи ин шаҳоматҳое ки дар ин 30 сол мо ба даст овардем, дар навбати аввал арзи сипос ба пешвои муҳтарами миллат, ба президенти маҳбуби мо, ба он абармарди сиёсие ки асоси сулҳу асоси ваҳдатро гузоштааст, арзи сипоси фаровон кунем. агар фарз кардем ки боз ба назар бигирем ки дар оғози ин 30 солаи муборак, ин 30 сол воқеан бисёр муборак, бисёр азиз аст барои мо, чунки дар ин 30 сол мо аз шикастан бархостаем ва барои баровардани миллат, баровардани давлат аз ин мушкилан дар мушкилҳо хиради беназир, ҷасорату шуҷоати зарур буд ки як нафаре ки масъулияти ободӣ, масъулияти хушбахтӣ, масъулияти зистану будани ин миллату ин давлатро бар дӯш гирифтааст, аз уҳдаи он бароварда тавонад. ва хушбахтона барои миллати тоҷик насиб шуд ки ин гуна як пешво дошта бошад. бинозам миллати соҳибқиронро, бинозам нурпарвар қаҳрамонро, ба нуриноби роғун кард рӯшан заминрову замонро, каҳкашонро. мо ҳуқуқ дорем ифтихор кунем ки дар ин рӯзгоре ки рӯз андар рӯз барои давлатҳо, барои миллатҳо, барои фарҳангҳо мушкилоти тоза ба тоза пеш меорад, як рӯзгори бисёр печида аст, рӯзгоре ки мо ба сар мебарем. хусусан ин шабу рӯзҳое ки мо дар як буҳроне, аз як ҷониб буҳрони иқтисодӣ аст ва аз ҷониби дигар буҳрони молиявӣ аст, аз ҷониби дигар буҳрони осоиши кураи замин мо дар ин рӯзгор ба сар мебарем. дар ин рӯзгор ин давлатро дар вазъи ором ва дар вазъе ки имрӯз миллати мо дар субот, дар як амну осоиштагӣ ба сар мебарад, аз ин рӯзгор ҳам шукрона карда бошем ва ҳам бисёр огоҳу бисёр чорафзор бошем. ҳамон чорафзоре ки гаштаву баргашта пешвои муаззами мо таъкид мекунанд ки ҳар як нафар бояд зиракии сиёсӣ дошта бошад. огоҳ будан ва қудрати
منفعت خویشتن را، منفعت دولت خویشتن را جدا کرده توانستن و در این سمت حرکت کردن، اندیشه کردن، فعالیت کردن، این شرط اصلی ثبات سیاسی دولتی ما هست که این البته وابسته به اون آمادگی، به اون هوشیاری هم فرهنگی، هم سیاسی و هم اقتصادی و مالیوی ما هست که ما خوشبختانه ساعت به ساعت، روز به روز در این جاده ها استوارتر می شویم، هوشیارتر می شویم، قدرت چیرگی پیدا کردن را پیدا می کنیم. ما از فرهنگی که نصیبمان گشته است، از فرهنگی که در متن فرهنگ جهانی پیش صف است. ما هر وقتی که از این موضوع صحبت میکنیم همیشه در نظر داریم که در جهان ملت‌های زیاد به سر میبرند، تمدن‌های هستند در برابر تمدن آریانی تاجیکی، به مانند تمدن چین، تمدن هند، تمدن اروپا که هر کدام اینها برجستگی‌ها و دستاوردهای بزرگ در سطح عمومی بشری دارند. اما امتیاز ما، امتیاز فرهنگ آریانی تاجیکی از آن عبارت است که بسیار سابقه دار است. این امتیاز چگونه ظهور میکند؟ در آن ظهور میکند که از بس که سابقه دار است بسیار ورزیده است. یعنی از امتحانهای 100 سالهانه، از امتحان 1000 سالهای تاریخ تمدن گذشته است که تا به امروز به این وضعی که ما داریم، در این وضع در خدمت مردم است و همیشه تر و تازه است. ساده ترین چیزی که در این مورد ما گفته میتوانیم این است که 1100 چند سال است که آدم و شعرا، اگر گوییم که بابای آدم بابای تمام انسان‌های جهان باشد، آدم و شعرا پدر تمام شعر جهان. یعنی وقتی ما میگیم آدم و شعرا یعنی بابای آدم شعر انسانیت. و این اثبات آن بسیار ساده است. امروز وقتی مثلا من میگویم که خواهم صنم و نام تو از خلق بپوشم تا نام تو کم در دهن انجمن آید. با هر که سخن گویم اگر خواهم و گر نه، اول سخنم نام تو اندر دهن آید. این 4 مصرع‌های هستند. این کلمه‌هایی که این مصرع‌ها را تشکیل میکنند کلمه‌هایی هستند که این 1100 چند سال به این گونه در بین مردم زنده هستند و فهمو هستند و ما و شما احتیاج به کدام لغت نداریم، احتیاج به کدام شرح نداریم. و وقتی که همین غزلی که من در نظر دارم به چندین زبان در اجرای چندین سراینده صدا می‌دهد، از آن جمله سراینده خود تاجیکستان، و در برابر اینها از زبان سراینده های افغانستان، سراینده های ایران و دیگر سراینده ها وقتی صدا می‌دهد برای همگان فهما هست. یعنی تمدنی هست که اصالت خود را، ایار خود را، پرابتیلا را بگویند، ایار خود را از دست نداده است. از این نقطه نظر ما حقوق کامل داریم از فرهنگ باستانی و جوان خود. این صفت بسیار بلندی فرهنگ است. از همین منظر وقتی که ما برمیگردیم به واقعیت امروزه، ما از اون استراتژی فرهنگی، روندی
اصلی فرهنگی که مقام عالی سیاست ما پیش گرفته بودند از سالهای اول صاحب استقلالی و این 30 سال اثبات کرد که این استراتژی درست بوده است. ما میبینیم که به کدام نتیجه ها رسیدیم. من در نظر دارم که نه تنها سطح هنر کسبی موسیقی دارد بلند می شود، در نظر داریم که در برابر ژانرهای معاصر موسیقی باستانی ما، موسیقی شش مقام موسیقی کلاسیکی نیست، موسیقی باستانی است. در شکل کلاسیکی از 24 مقامی که ما از همه اینها آگاه هستیم از این مختصر شده است، فشرده شده است و برای عامه، برای جمعیت در شکل 6 مقام امروز در خدمت مردم است. و اولین چیزی که ما در این مورد احساس میکنیم و این برای ما بسیار مهم است، برای همه ژانرهای موسیقی ما مهم است، این است که این موسیقی اولین صفتی که دارد شهامت آن است. شما مقایسه کنید صدای تنبور را که چه شهامتی دارد و وقتی که از سراخبار سر میکند و به نیم اوج و به اوج و به فراورد میرسد، انسان را به کدام واحه‌های اندیشه ها و به کدام جهانهای زیبایی میبرد و این شهامت در اجرای سرودهای 6 مقام بسیار بلند و بسیار ساده و بسیار روشن به چشم ما میرسه. چرا من از این شهامت صحبت میکنم؟ چون که من بسیار میخواهم که این شهامت را ما از دست ندهیم. البته در برابر 6 مقام ما موسیقی داریم که در بین خلق رایج است و چندین گونه ها دارد، به مانند تویانه و به مانند مراسمی و به مانند این چیزهای دیگر. اما در تمام اینها اون شهامت باید که نگاه داشته شود، زیرا سالار بودن، باوقار بودن تقاضای تمدن باستانی ما است. دنیا را برای هزل نآفریدن میگویند بزرگان ما و وقتی که ما موسیقی میسازیم، وقتی که ما به صحنه موسیقی امروزه، به صحنه مبارک تاجیک با سرود خود میبراییم، باید از خاطر نبرآورده باشیم این صحنه 4 تخته و 4 چراغی که در پهلوی این صحنه درست شده است این نیست. این صحنه همون صحنه باربد است. این صحنه همون صحنه حاجی عبدالعزیز است. این صحنه همون صحنه است که اکا شریف جوریف در شهر مسکو تمام جهان را با صدای خودش قائل کرده است. در برابر همون در این شب و روز معروف خوجا بهادرов یک جوان بود، یک جوان نوکار بود، در همون صحنه قائل کرده است از بزرگان موسیقی شناس جهان، از آن جمله روسیه. وقار این صحنه را ما باید از دست ندهیم، شهامتش را از دست ندهیم. و وقتی که به صحنه یک جوان که معلومات موسیقی دارد، صدا دارد، به اصطلاح اون صنعت شناسان صورت صحنوی دارد، وقتی که به صحنه می آید این را به بازی نگیرد. این دنیا را برای بازی نآفریدند. این صحنه صحنه بازی نیست. این صحنه به زینه های بلندتر برآوردن مدنیت موسیقی، مدنیت سرود ما هست. من البته امید دارم که بیننده های محترم شبکه شما ادراک کرده باشند که من چی را در نظر دارم و یک شرح کمتر هم میگم که من در نظر دارم که جهان امروزه، جهان موسیقی امروزه به چندین گونه ها و به چندین
тозагиҳо ба истилоҳ рӯбарӯ шудаасту сурат мегираду намоишкорӣ мекунад ки ҳамаи онҳо барои мо мавриди қабул будан наметавонанд ва дар навбати аввал дар баробари шаҳомату виқори мусиқии худро нигоҳ доштани мо он чизе ки ҳам барои мусиқии мо ҳам барои шеъри мо ҳам барои умуман фарҳанги мо зарур аст ин ҳаё аст. яъне ҳаё мо медонем ки барои мардон силоҳ аст, барои зан зебоӣ ҳаст. зебоии зан аз ҳаёи ӯ сар мешавад. аз он ҷумла зебоии як хонуме ки ҷавон аст ё ки ҷавон нест ва ба саҳна мебирояд дар суханаш, дар адои суханаш, дар либосаш, дар ҳаракатҳои саҳнавиш шарт нест ки ҳар чизе ки имрӯз ба саҳнаи ҷаҳонӣ меояд ба монанди он ки мардум имрӯз нимбараҳна ба саҳна мебирояд. жанрҳое ҳастанд ки барои он мардум, барои он маънавиёт, барои он маданият мавриди қабул аст. барои мо ин гуна чизҳо ман аз он мегузарам. он чизҳое дар назар дорам ки дар ҳаракати ҳунарманд, дар ҳаракати чашму абрӯву дасту ва ғайра ва ғайра онҳо зоҳир мешавад. яъне ин шарти аз даст надодани асолати миллии мо ҳаст. ин яке аз пораҳои бисёр муҳими асолати фарҳанги миллии мо аст. чаро пешвои мо ҳамеша сухан аз асолати миллӣ, нигоҳ доштани асолати миллӣ. чаро ҳамеша кӯшиш мекунем ҳатто дар меъморие ки имрӯз мо дар ҳама гуна меъморие ки мо месозем талаб мекунанд ки унсури миллӣ нигоҳ дошта шавад, то мардум бидонанд ки ин эъмор, яъне ин бино кӯчак аст, миёна аст, бузург аст, ҳар гунае ки аст инро як тоҷик сохтааст. дар ин нишонаҳову унсурҳои меъмории миллӣ вуҷуд дорад. ва аслан ҷаҳон агар фарз кардем ки ба як гулзори сергулу гулҳои рангоранг агар ки шабеҳ кунему тасаввур кунем ки ҷаҳон воқеан ин гуна ҳаст. ҷаҳон бо инсонҳои рангҳои гуногун, сафеду зарду сурху сиёҳу ин гуна ҳасту фарҳангҳо ҳам ин гуна ҳастанд. дар ҳамаи инҳо наметавонанд ки якранг бошанд. агар фарз кунем ки гулистони мо аз як гул иборат бошад он дилгир мешавад ва дар байни ин гулистон гули маданияти тоҷик, бӯи гули маданияти тоҷик ин шаҳомати он аст, виқори он аст, ҳаёи он аст ва аз ҳама бартар маънии он аст. мо аз бузургони мусиқӣ шунидем, хондем ки масалан Акашариф Ҷураев шарти ҳунармандии овозхониро дар он медонист ки сароянда бояд маънирас бошад ва маънорасон бошад. ин ду чизи дар назар бисёр сода ҳастанд, аммо барои маънирас будан чӣ қадар заҳмат кашидан дар кор аст ва барои маънирасон будан чӣ қадар заҳмат кашидан дар кор. инҳо беҳуда набуд. инҳо масалан ҳоҷи Абдулазиз саргузашт ин марди бузурга мо имрӯз медонем. мадраса хатм карда буд, чандин мактабҳои адабиро гузашта буд, бо ҳамаи бузургони сухани даврони худаш ҳамнишин буд ва монанди инҳо. ва он чизҳое ки мо дар осор мондорем, он чизе ки имрӯз барои ҳама дастрас аст, он қобусномаи унсурулмаолӣ ки дар онҷа гуфта мешавад ки сароянда бояд чӣ гуна бошад, дар баробари садо, дар баробари сурат бояд адаби хуб дошта бошад, намунаи адаби хуб бошад ва мегӯяд ки суҳбаторо бошад. дар ин осор ман барои мисоле ки дастрас аст мегӯям аз қобуснома, дар ин мобайн бо шарофати истиқлолият мо бисёр осоре нашр кардем ки ин ҳунармандон хусусан
овозхонҳои ҷавон онҳоро бояд мутолиа кунанд. онҳое ки дастрас набуданд, мардум меҳнат карданд, инҳоро аз ганҷхонаҳову аз ленинграду аз тошканду аз намедонам кобулу лахнав ҷамъ овардан ба алифбои кириллӣ нашр карда. унҷа аз фарз кардем ки аз тарзи аз либосу садову симову шаклу лаҳну ҳамаи инҳо дар унҷа дар ин китобҳо оварда, хусусан дар ин китобе ки ман мегӯям. яке аз тадбирҳои шоистае ки дар ин замина роҳандозӣ гардид, эълон гардидани озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст ва Тоҷикистон ватани азизи ман мебошад ки тавонист тамоми қишрҳои ҷомеаи моро бори дигар ба китобдӯстӣ, ба фарҳангпарварӣ даъват карда бошад. ва мо имрӯзҳо тариқи барномаҳои телевизионӣ шоҳид мегардем ки новобаста аз сину сол мардуми мо кӯшиш мекунанд ки дар ин озмун иштирок намоянд. ин бори дигар насли ояндаи миллати моро ба шинохти асолати хиш даъват месозад, чунки китоб инсонро дар рӯҳияи инсонпарварӣ, фарҳангдӯстӣ тарбия месозад. дар ин солҳое ки озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман роҳандозӣ гардид, чӣ қадар чеҳраҳое кашф шуданд ки онҳо метавонанд ки дар оянда ин санъату ин фарҳангу ин тамаддунро пояндаву устувор нигаҳ дошта бошанд. ин шабу рӯз мо ки ҳамроҳ суҳбат мекунем, имрӯз охирин лаҳзаҳои озмуни фуруғи субҳи доноӣ дар ҳамин китобхона меравад. ман масалан аз он як оморе ки шунидам, аз телевизион ки шунидам, ман бовар мекунам ба ин чиз ки танҳо дар марҳалаи аввал дар ноҳияи Ҷалолиддин Румӣ колхозободи пештара 4000 нафар иштирок карданд дар марҳалаи аввал. ин медонед ки чӣ самараву чӣ натиҷаи хуб медиҳад. аз ин 4000 агар фарз кардем ки 10 нафар ё 20 нафар намедонам ба марҳалаи ноҳиявӣ биромада бошад, ба марҳалаи вилоятӣ чанд нафар биромада бошад, аз ин 4000 ақаллан 100 нафари ин ба китоб одат мекунад, лаззати китобро эҳсос мекунад. ин 100 нафар агар 5 нафари фарзанд ба дунё биёрад, ба ин 5 нафар фарзанд баракату ҳикмату маъниву лаззати китобро дода метавонад. яъне барои як нафаре ки ба саҳна мебирояд, пеш аз ҳама дониста бошад ки масъулият мегирад. масъулияти ҳунари сарояндагии миллаташро мегирад. албатта ҳамаи инҳо дар он саҳна устувор будан наметавонанд ва барои устувор будан албатта заҳмат кашидан дар кор аст. мо ҳамон қадаре ки ба ҳаво ниёз дорем, мо беҳаво 2 дақиқа зиндагӣ карда метавонем, агар бисёр як нафари пурқувват бошад. беғизо мо метавонем ки 40 рӯз зиндагӣ кунем. бе дидор инсон инсон будан наметавонад. бе дидори дӯст, бе дидори ақрабо. ин ғизо ҳаст. ин танҳо дидани сурати якдигар нест. бе мусиқӣ инсон моҳияти инсонии худро аз даст медиҳад ва мусиқӣ ҳар гунае бошад, инсон он гуна мешавад. ва мусиқии суруди тоҷикӣ аз даврони қадим сар карда то даврони шашмақом ва то имрӯз ҳамеша барои хуб кардани сифати инсон хизмат мекунад. агар мо дар навбати аввал барои фароғат онро эҳсос мекунем ки воқеан ин гуна ҳаст. мусиқӣ инсонро фароғат медиҳад, ҳаловат медиҳад, қудрати физикӣ медиҳад, ҷисмонӣ, қудрати ҷисмонӣ медиҳад. аммо мақсади ниҳоӣ аз ин ҳунарҳо, аз инҳо муъҷиза, худи садо муъҷиза аст. аз байни 1000 нафар шояд як садо пайдо мешавад ва аз байни ин чанд ҳазор, масалан 3-4 садо вақте ки пайдо мешавад, ин садо агар
мағзи хуб надошта бошад, ин садо як садои беҳуда аст ва монанд инҳо ва чандин чизҳое ки пай дар ҳам меоянд. Ман аз матлаби ман ба кадом ҷониб мақсади ман раҳ меравад, ба он ҷониб ки ин масъулият ба монанди ҳар масъулияти дигаре бояд ҳунарманде ки рӯи саҳнаи мубораки суруди тоҷикӣ, мусиқии тоҷикӣ мебурад, ин масъулиятро бояд дошта бошад ва ин масъулиятро баланд нигоҳ дорад. Агар ин корро кард, муваффақият пайдо мекунад. Бибинед, имрӯз дар рӯи саҳнаи мусиқии мо намедонам чанд нафар шумо баршумурда метавонед ки то синни 70 аз 70 гузаштаанд ва дар рӯи ин саҳна устувор ҳастанд. Ва дар ин мобайн аз овоне ки инҳо аз 20 солагӣ 50 сол гузаштааст, дар паҳлӯи инҳо киҳо омаданду рафтанд. касе номи онҳоро дигар дар хотир надорад. яъне асолат, заҳмат, ин заҳмати бефосила ҳаст, бетанаффус, ҳунари навозандагиву сарояндагиву дар хизмати мардум буд. Вай ҳунарманд будан агар як ҷониби бисёр муҳим бошад, эҳсос кардан ки ман дар хизмати мардум ҳастам. ин мардум ҳамеша маро мебинанд ва мардум ҳамеша тақозои онро дорад ки ҳар дафъа як тобиши нави ин ҳунарманда бинад. ҳунарманд кӯҳна нашавад. ҳунарманд метавонад ки мӯсафед шавад, метавонад ки шакле ки дар ҷавонӣ дошт шаклаш дигар шавад, аммо маъниву муҳтавои ҳунари ӯ бояд кӯҳна нашавад. мо дидем ки дирижёрҳо пайдо шуданд, мо дидем ки бастакороне пайдо шуданд ки миллати мо, давлати мо аз онҳо умед дорад. ояндаи онҳо ояндаи дурахшоне мешавад ки ҷои бузургони ба монанди Зиёдулло Шаҳидиву ба монанди Аҳмад Бобоқулову инҳоро пур мекунанд. инҳо бояд ин ҷойҳо холӣ набошанд. мо масалан то имрӯз тамоми ҷаҳон бо номи Малика Собирова, бо номи Зиёдулло Шаҳидӣ, бо номи Аҳмад Бобоқулов медонанд, то имрӯз ифтихор мекунанд. инҳо на танҳо ороишу ифтихори маданияту фарҳанги Тоҷикистон ҳастанд, миллати тоҷик аст, инҳо бартар баромадаанд ва ифтихору шаҳомату як мондагории умуми башарӣ шудаанд. шумо дар оғози суҳбат бисёр як шеъри пурмуҳтаворо замзама кардед ва дар эҷодиёти шумо ин яке аз шеърҳои маъмул аст, вирди забонҳо аст. мехостем ки баҳри бинандаҳои азизи телевизиони мусиқии Тоҷикистон Шаҳнавоз идомаи ҳамин шеърро пешниҳод карда бошед. гузашт он шаб ки моҳаш бедарак буд ва нури хонаҳомон камкамак буд. зи шӯришҳову шӯрии замона намак дар Хоҷа Муъмин бенамак буд. бинозам миллати соҳибқиронро, бинозам нурпарвар қаҳрамонро, ба нури барқи роғун кард рӯшан, ба нуриноби роғун кард рӯшан, заминрову замонро, каҳкашонро. набарди нуру зулмат пушти сар шуд, ливои нурпарвар ҷилвагар шуд. намак дар Хоҷа Муъмини муборак зи шӯрӣ гашт, ширин шуд, шакар шуд. ба хотири як суҳбати пурмуҳтаво мо ба шумо изҳори сипос менамоем. албатта ин силсила суҳбатҳо хоҳад буд. мо аз истиқлолу аз озодиву аз ободиву аз он дастовардҳои беназире ки мардуми сарбаланди Тоҷикистон ба он ноил гардиданд дар барномаҳои дигар ҳатман мегӯем, вобаста ба рушди санъати касбиву миллии худамон. ва бо умеди суҳбатҳои дигар саломату сиҳатманд бошед. ҳазор раҳмат барои шумо барори корман. орзу мекунам ки
дар шабакаи шаҳнавоз он асолате ки миллати мо дорад, он асолат костагӣ пайдо накунад, балки баръакс рӯз ба рӯз пурқувваттар шавад. чунки ин ҳамаи гунаҳои фарҳанги мо, фарҳанги мусиқӣ, фарҳанги тасвирӣ, санъати тасвирӣ, оҳангсозӣ, сарояндагӣ, шеър, ҳама инҳо ҳамеша барои зеботар кардан, баркамолтар кардани инсон будааст. бинандаҳои иззатманд, ёдовар мешавем ки ҳамсӯҳбати мо буданд шоири халқии Тоҷикистон Назири Яздон. ҳамеша сарбаланду муваффақ бошед.